Акай Қори, чӣ хеле? Сози, хубӣ, саломатӣ хуб. Акай Хайриддин, сози, хубӣ, саломатӣ хуб, тинч. Акай Сарпаскан, хеле созӣ? Ҷурай бобои қанд, созӣ? Ҷурай кӣ? Акай Бобоҷон, чӣ хеле, сози, хубӣ? Акай Ватло, сози, хубӣ? Ку акай Ватло яси, нигаҳ кун. Сози, хубӣ? Ин ришак мегирем, чӣ мешида боша? Не, чи при чём инҷа хона? Чи бигирим, шо нагирмаш? Соз шидай, ҳа? Ох, намешава, чикор кунӣ? Хориҷон, чикор кунам? Маҷбурӣ ай бигириш, иншолло Аллоҳ мебахшад. Иншолло. Як замоне аст, ки пеш иҷозат дод, бариш паспорт додам, иҷозат намекард. Бале. Ман бишам бурам, гирифтамаш, бирафтам граница, рафтам ман. Ман тан саб. Акай Қори, бишёл як минут. Ягон гап гуфта надорӣ? Инамҷа, инам бародари худ. Ҳоз риша бигир, мегирӣ, не, бигир. Ушо 2 моҳ шуд, навра мегум, бигирем. Ҳоз бигирен, шак, чикор кунем дига? Баъд Қориҷон. Не, ки ман настроениям гирифт. Чия? Ҳам як ман хита нав ина пешидам, пай қадам ма буд, шумо мегиред. Не, пай қадами та. Бобои лангари нагарде. Ина устои намеяй, ҳозир риша мегира. Ина устои беҳтарин. Ина иш дар Лублино, доз дар Лублино қарор дорем. Номри як ина. Ина нигаҳ ки уна сари намура зайли гирифтае, ки соф намеброя. Дидӣ? Бисмиллоҳ кунем, биё риш мара бигир. Ним шабта бигир, ним шаби бигира. Ҳа, Қори бародар, уна Қори бародар гуфтеста. Дига ягон гапи зиёдтӣ гап назанен. Ҳамин хел аст, Қориҷон? Қори бародар. Ҳа? Эфир да нестем, видео мераво. Чикор кунем дига? Ё, тамом, биё, не, биё. Биё, риша бигирем конкретно. Ним шабта бигир, ним шаби бигира. Биши, иҷа биши. Тамом, бас, мара.